ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, дар имзо навор 12та хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонаҳо сар мешаванд, нархошон аз 53 000 сомонӣ, 85 000 сомонӣ, ҳамин хел нархҳо ҳаста ки ва болотар. ва ҳаста квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе, аз Қурған, аз Хуҷанд, аз Турсунзода, Ваҳдат, Ҳисор, ҳамин тарафҳо. хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо дар махаллаи квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, мошин ягон чӣ барои фурӯхтан агар ҳамин хел дошта бошен, сурат, маълумот, адреси ҳамаша нависта роӣ кунед. мо дар видео оянда инам хел фурӯш рекламада мегузорем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 146 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. рафтем. якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар деҳаи Махтумқулӣ гуфтага аст, кӯчаи Аҳмад. ноҳияи Қумсангир, деҳаи Махтумқулӣ, кӯчаи Аҳмад. обшинбардарон 10 сотиқ замин дорад ки 14 хона андохтага аст ки якта калидор, кухни, баня дорад. хонаро мега ҳуҷҷатош 100%, хона сохтмонош нопурра мега. дӯстони азиз, хона деворош бардоштага, фундаменто рехтагӣ. дар инҷа мега об сфеда аст, гирди ванаша полни худ одамо зиндагӣ доранд. боз дар заминшон ҳам хали гандум, ҳам хали чишо кордагӣ аст ки шумо метавонед ки дар заминшон аксар хона кунед, ё ки ҳамин хонара давомша бардоред. сирошро мега сум далакора мефурӯшем бо нархи 53 000 сомонӣ. бардорон бо камтар дига арзон ҳам мешавад. 53 000 сомонӣ мега хонаи арзона ки бо деволош бардоштага аст ки аинда дига хонаи арзон намешавад. ҳуҷҷатошро мега ҳуҷҷатош 100%. 53 000 сомонӣ номерои Тоҷикистони ҳардуш, номерои TCL аст, ҳардуш кор мекунад. метавонед аз ҳамин рақамҳо дига маълумоти пурраша гиред. арзонак 53 000 сомонӣ дар ноҳияи Қумсангир. марама дига маълумотша гиред. дуюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. брадорон қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун дар 4 далина гуфтага аст соҳибшон. ноҳияи Ҷайҳуни ҳозира ва дар 4 далина мега соҳибшон. 15 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардага. бардорон ки якта калидор, ошхона ба кухни ва веранд, падвал, боғи дарахтони мевадиҳанда дорад мегад. ошхона, анҷомхона мегад ҳаста. хона хачи хел десен коробка аст. сохтмони хона нопурра, не ки кришаи хона часпондага аст, фақат шкатур даре тиреза ҳамин хел коро мондага. дарахтони мевадиҳанда дорад мегад. об, яъне ки обсӯечам аст. 15 сотиқ дига замин. нархи хона арзонака ки 85 000 сомонӣ аст. бардорон бо муомила дорад. рақамҳои TCL Тоҷикистон аст ва рақамҳои Россия аст. дар рақамҳои Россия имо дорам ва дар рақамҳои Тоҷикистоншон TCL да WhatsApp пайваст дорам. одамони харидори аниқ бошанд мега бо арзонам мекунем. ноҳияи Ҷайҳун 4 далина мега соҳибшон. 15 замин, 3 дар хона, хона коробка, дарахтони ҳаргуна мевадиҳанда дорад. аз ҳамин рақамҳои дига маълумотоша гирем. боз як кам аз дига қумам доштай. марамат тамос гирен. шумо дам агар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин ягон техника барои фурӯхтан бошад, метавонед ки хали сурат, маълумотша дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видео оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 27 микрорайон гуфтагӣ аст, пеши мактаби, яъне Ирфон, школаи Ирфон, 27 микрорайони шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. 40 квадрати метр ки духонагаам хоин мекунен. опсияш аст ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термиз ва кухни гарнитур ҳамаи намуд шароитош муҳайё аст. як хонага сеюм ошина 40 квадрати метр рӯпарои мактаби Ирфон гуфтагӣ аст соҳибшон. сирошро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. бозам муомила карда мешавад. ва кадом дӯстоне ки аз шаҳри Хуҷанд ҳам хел квартираи арзон ки лозим аст, рақамҳои TCL-шон навистага аст. аз ҳамин рақамҳо метавонед пурра маълумотша пурсида гиред. аз шумо хоҳиш ки лайкотона гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе дорем, силкаи навора падиса кунед. чӣ хонае ки мехарен дар комментар нависед. мо албатта хонаҳои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ дар 5 микрорайон гуфтагӣ аст, назди гимназия гуфтагӣ аст, назди мактаб, садиқ ва канал. то мактаба мегад 5 метр ҳамин хел роҳ аст. мегад наздикиш да мегад мактаб, масҷид, садиқ ва канал, гимназия, 5 микрорайон ноҳияи Рудакӣ.
общем 3 сотиқ замин аст ки 4 дар хонаи навсох кардагӣ аст ки якта калидор ошхона бания кухни дорад. гирди хонаҳо маҳкам хонаи ду ошона ки ҳаст ки дуюм ошонаша метавонед ки хона карда гирен. нархи хона мега 250 000 сомонӣ аст. бо муомилаи хуб мешавад. хонаҳо бетон кардагӣ якум ошонаш уже ремонт дорад барои зиндагӣ 100% мешавад. рақамҳои мегафоншон дар поёни видео аст. одамоне ки мехаранд мегӯяд тамос гиранд, кадоме ки намехаранд мегӯяд радди интерес мегӯяд, нороҳат накунанд. лайкҳоро гузоред ва навори моро дар WhatsApp имо поделиташ кунед. квартираи фурӯшӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. маҳаллаи Борбад яъне ки наздики лаби роҳи калон дар мешавад. дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот райони Фирдавсӣ кӯчаи маҳаллаи Борбад. якхонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. 35 квадрати метр, обсвет ҳаст, ошхона бания кухни, термос, кондитсионер ҳамаш қоидавӣ. хона хай дар соли хел сайсияни намхали ремонт дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад. срош тамага мефурӯшад бо нархи 265 000 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад. хона оби гарм, телевизор ҳамаи шароитош муҳайё аст. наздикиш дар мактаб, мағоза, роҳи калон ва ҳамин хел чизот доранд. дигар маълумоти пурраша аз рақамошон мегӯяд 265 000 сомонӣ. номерошон номерои вавилон аст. маҳрамат занг зада дигар маълумотша пурсед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзодар дар ҷамоати Навобод гуфтагӣ аст. деҳаи Истиқлол 2. Турсунзода регар ҷамоати Навобод деҳаи Истиқлол 2. общем 12 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо ошхонаи летниям дорад. ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд таъмин аст. яъне ки медонед зиндагӣ аз ду тарафаш мегӯяд роҳи калон мегӯяд, аз ин тараф ҳам аз ду тараф мегӯяд роҳи калон мегӯяд. общем мегӯяд бо 25 сотиқи дига мегӯяд замини президентӣ дорад. инашам қатъишон ҳисоб мекунанд. даруни хонаҳо хай ремонт дорад, барои зиндагӣ мешавад. наздикиш дар роҳи калон аст ва мактаб ҳамин хел чизо мегӯяд ҳастай ва медпунга мегӯяд наздикай. нархи хона мегӯяд 250 000 сомонӣ аст. бо муомила мешавад. якчанд ҳам мегӯяд дарахтони мевадиҳанда дорад. дӯстони азизи мо хай кадомитон агар маҳқуқ карда бошед ҳамин хонаро бо маълумотҳои бештарша мегирем. хона 12 сотиқ замини хонагӣ ва 25 сотиқ дига замини президентӣ оғол ама қоидавӣ. маҳрамат дига маълумотша гирем. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар маркази ҳамин шаҳри Ҳисор аст ки духонага квартира ки дар якум ошона қатъиш мекард бо подвал дорад. духонага якум ошона бо масоҳати 55 квадрати метр, обсвет ҳаст, ошхона бания кухни дорад. суроғаи аниқаш мегӯяд кӯчаи Мирзо Турсунзода мегӯяд маҳаллаи Белядуз ҳамин хел навистия назди милисияхона гуфтагӣ аст. соҳибшон Ҳисор Турсунзода, кӯчаи Мирзо Турсунзода ва Белитуз назди милисияхона гуфтагӣ аст. соҳибшон срочно мегӯяд сум далокра мегӯяд ба ҳам хотири фурӯхтасем назди домда мегӯяд, яъне ки мактаб, мағоза, милисияхона ва ҳамаи чизои лозимӣ ҳастай. нархи квартира мегӯяд 260 000 сомонӣ аст. бо арзон мешавад. обсвет, ошхона, бания кухни, кондитсионер, термос дорад. хай бо дигар маълумотҳои пурраша бо қатъишан подвал дорад. одамоне ки буданд ки аз шаҳри Ҳисор ҳамин хел квартира сироғ карданд. ина ба шумо вариантҳои хуб метавонед тамос гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорем. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҷамоати 1 май гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри Кӯлоб деҳаи маҳаллаи кӯчаи 1 май гуфтагӣ аст. соҳибшон ҳамин хел навистааст. общин бардон як дуна сурат дошта ки амира пешниҳод карда. нар общи сотиқи хона 4 сотиқ замин маҳсул дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёрай. 4 сотиқ замин, ду дар хона, як калидор, ошхона бания кухни, гирдаш маҳкам, ремонт дора мега. хай ай берун маълумат дурунша неки нагирифтан сурат, як дона сурат доштай. шаҳри Кӯлоб 1 май. нархи хона мега 180 000 сомонӣ аст. бо арзон ҳам мешавад. номерошо номерои вавилон ҳастай. будам баъдоне ки аз шаҳри Кӯлоб ҳам хеле хонаҳо сироғ кардан. ина ба шумо вариантҳо 180 000 сомонӣ. одамони харидори аниқ боша мега бо арзонтар ҳам мешавад. маҳрамат тамос гирифта пурраи маълумотша аз соҳибашон фаҳмида гирен. агар ма боду шумо дар манхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, сурат, маълумот, адрес, рақамотона нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда эълонда рекламада мегузорем.
квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар вайни Гародок гуфтагӣ ҳастад. наздикии бозори деҳқон мегӯяд. як дета мега 1500 метр мега то бозори деҳқонай вайни Гародок. дӯстони азиз, яъне шаҳри Душанбе ҳамин хел маълумот ҳастад. духонага квартира ҳастад ки дар якум ошӯна қарор дорад. 46 квадрати метр обсвет ҳастад. ошхона, баня, кухни дорад. ремонти хона мегӯяд беҳтарин ҳастад. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастад. ҳамаш аделин ҳастад. ремонти хона тайёр бо нархи 225 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бо арзон ҳам мешавад. аз шаҳри Душанбе духонага якум ошӯна 46 квадрати метр. бардон азиз, хоб гуҷош агар нафаҳмида бошед маълумотҳои пурра аниқташа бо аз соҳибашон мегирен. шаҳри Душанбе вайни Гародок наздикии бозори деҳқон. марамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа дар сабзавот гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. аз ҳоҷишариф камтар хела поёнтарак мешавад. дӯстони азиз, яъне райони Вахш ва тарафи Сарбанд дохил мешавад. ноҳияи сабзавот, яъне ки аз ҳоҷишариф шаҳри Бохтар поёнтар шаҳраки Левакан ва Вахшда дохил мешавад. обшимега 4 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона дохтага ки хона коробка ҳастад. якта калидор ошхона, баня, кухни дорад. хона коробка, сохтмонаш нопура ҳастад. нархи хона мега 120 000 сомонӣ ҳастад. бо арзонтар када метием. нагуфтианд то чанд қадar арзон мекунад, ки муомилаи хуб дорад. кадоме ки аз шаҳри Бохтар ҳамин хел хона мехарад, рақамҳои мегафоншон ҳастад. метавонед тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ ҳастад. политехникум 4 тут охири маршруткаи 767 бардон азиз, ҳамин хел маълумот. шаҳри Душанбе райони Сино политехникум 4 тут охири маршруткаи 767 ва 6. духонага квартира бардон азиз дар дуюм ошӯна қарор дорад. 46 квадрати метрай. обсвет ҳастад. ошхона, баня, кухни ва канализатсия пайваст доранд. хай бо маълумотҳои пурраша аз соҳибашон аниқ када мегирен. сирошнай бо нархи 225 000 сомонӣ мега бо арзона мешавад. чанд арзон мекана мека инаша аз рақамҳои поёнбуда аниқ када мегирен. одамоне ки намехара мегад нороҳат нагарданд, чунки ин ака чанд тамхел квартира дора бо одами коргара мега шитоби вақти мана вақти хунам нагиранд. рақамҳои телефоншон мегафон аст. агар ки шумо харидор бошен марамат занг занед. аз шумо хоҳиш шумо онлайн дӯстони азиз ки лайкото нагузорен, дареғ надорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp, email чизе ки доред подписа кунед. чӣ хонаи квартира ки мехаред нависед, албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртавоз гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртавоз яъне ки ҷои ободиша мегӯяд, ҷои соза бардон. наздикии мактаби навда мегӯяд. мактаби нав намедонам дар куҷои Ҳисор бошад. ҳамн Уртавозда ҳам тарафода мактаби замонавии нав кадагида наздикии ҳавайда мегӯяд соҳибшон. обшим 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр. якта калидор, ошхона, баня, кухни, обсвет, дарахтони мебадиҳанда дорад. 3 дар хона ҳастад. 6 сотиқ замин, дарахтони мебадиҳанда, хонаҳо ремонт доранд. гирди хонаҳо мега пол ниход маҳкам. обсвет дар дуни хона ҳастад. наздикии мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикиш мактаби замонавия мега соҳибшон. нархи хона мега 190 000 сомонӣ ҳастад. бо арзонтар муомила мешавад. 190 000 сомонӣ омада бинем мега аз пеш муомила када метием. рақамҳои телефоншон ва видео ҳастад. кадоми шумо харидор бошед, аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гиред, марамат тамос гирем. агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан бошад, ин ҳам хел сурат маълумот ҷоре кунед, мо фурӯшта мегузорем. хоб, ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.